Барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои охири Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Абдулло Ашуров ҳастам. Салом. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои имрӯз, сешанбе, 21 июл. Ҳама ба пешвози президент дар қасри варзиш. Оё заноне ки имрӯз роҳрави маҷмӯаи нави варзиширо собуншӯй мекунанд, фардо имкони тамрин дар варзишгоҳи навро хоҳанд дошт? Шикоят аз Девдара. Як гурӯҳ сокинони ноҳияи Варзоб аз тахриб шудани манзилҳои навсохт шикоят доранд. Мақомот мегӯянд, онҳо ғайриқонунӣ хона сохтаанд. Лекин гуфтастанд, ки он аризаву он қаророе ки раиси ҷамоати пештара кардага, мо ҳамаи вай бекор мекунем, мегӯянд. Вазорати маориф ва илм мегӯяд, барои гузаштан ба таҳсил тавассути интернет омода аст, аммо хонандагон дар манотиқ телефони ҳушманду планшет ва ноутбук надоранд. Ки дар манотиқи кӯҳистони кишвар на ҳамаи кӯдакон бо смартфонҳо, бо планшетҳо, бо ноутбукҳои шахсӣ таъмин ҳастанд. Имрӯз дар шаҳри Душанбе қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обӣ кушода шуд. Дар ин маросим президент Эмомалӣ Раҳмон ва шаҳрдори Душанбе Рустами Эмомалӣ ширкат доштанд. Гуфта мешавад, ин марказ яке аз калонтарин иншооти варзишӣ дар Тоҷикистон буда, аз ҳисоби маблағҳои буҷети шаҳри Душанбе дар майдони 10 гектар бунёд шудааст. Хабарнигорони Радиои Озодӣ дар расми ифтитоҳи ин маркази варзишӣ роҳ наёфтанд ва дар нашрҳои баъдӣ бо шароиту имконоти он шуморо ошно месозем. Аммо дар умум чунин марказҳои варзиш, ки дар Душанбе ва шаҳрҳои дигари мамлакат бунёд шуданд, барои оммаи васеъ бинобар гарон будани ҳаққи истифода дастрас нестанд. Нархи якрӯзаи аквапаркҳо дар Душанбе ва атрофи он аз 70 то 120 сомонӣ аст. Ҳаққи истифода аз толорҳои варзишӣ бо ҳавзи шиноварӣ 800-900 сомонӣ барои як моҳ мебошад. Ин аст ки сокинони оддии шаҳр, аз ҷумла ин занони роҳруб, ки то омадани раисҷумҳур роҳрави ин маҷмӯаи варзиширо собуншӯй мекарданд, гумон аст, худ ё фарзандонашон тавонанд ин ҷо тамрин кунанд. Гурӯҳе аз сокинони мавзеи Девдараи ноҳияи Варзоб канори Душанбе аз тахриб шудани хонаҳои навсохташон ба Радиои Озодӣ шикоят карданд. Мегӯянд, ба сад заҳмат барои худ бинои зист месохтанд ва акнун мақомот онро тахриб доранд. Мақомот мегӯянд, сокинон худсарона дар замини чарогоҳ хона сохтанд. Бо вуҷуди ин, танҳо хонаҳое ки ҳанӯз бомпӯш нашуданд, тахриб мешавад. Мавзӯи тақсими замин барои бунёди манзил дар Тоҷикистон ба ришвахориву хилофкориҳо ҳамроҳ аст ва солҳост аз мушкилоти доғ боқӣ мемонад. Гузориши ҳамкоронам Искандари Фирӯз ва Барот Юсуфӣ аз Девдара. Як гурӯҳ аз сокинони деҳаи Девдараи ноҳияи Варзоб иддао доранд, ки мақомот манзилҳои нимасохти онҳоро ғайриқонунӣ номида ва теъдодеро ҳам тахриб кардаанд. Онҳо мегӯянд, дар ҳоле ки иҷозаи сохтмон дар қитъаи замин дар ин минтақаро қаблан аз сӯи раиси ҷамоати собиқи айнии ноҳияи Варзоб дарёфт кардаанд. Хонаи мо ман ҳозирашда ҳуҷҷат мекунем гуфтанд, лекин накардан. Хай, он пештара раиси ҷамоат буд, вай фақат ариза, ҳукумат, ҳама имзоҳоша ман гирифтагиу ман рафтум, ай архив бардоштум ҳамин чиза. Лекин гуфтастанд, ки он аризаву он қаророе ки раиси ҷамоати пештара кардага, мо ҳамаи вай бекор мекунем, мегӯянд. Мақомот теъдоде аз сокинони ин деҳаро ҳам ҳушдор доданд, ки асноди манзилашон ғайриқонунӣ ва сохта аст, зеро масъулони собиқи ҷамоат ва мақомоти масъул ҳаққи иҷозаи сохтмони манзил дар заминҳои берун аз фонди манзилро надоранд. Якем ҳама ҳуҷҷат ҳаст, моро мегӯянд, ки чапа мекунем. Барои чӣ? Барои чӣ ки кадом вақте ки раиси кӯҳнагӣ мо дар ҳамин заминҳоро гирифт, вобаста кард, чорсотиқӣ ба ҳамаи мо дод, аризамона гирифтанд, сертификат, қарор, лоҳия ҳамаро дод. Ана раиса ки бурданд, маҳкам карданд, оли корошон давдави дар суд аст, дар ҷое намедонам. Раис ҷоша дига одам шаги омада чапа кард суда. Масъулони ҷамоати айнии ноҳияи Варзоб мегӯянд, қитъаҳои замине, ки барои ҳудуди 80 манзили истиқоматӣ дар деҳаи Девдара аз сӯи раиси собиқи ҷамоат Карим Каримов иҷозат дода буд, дар заминҳои чарогоҳ аст. Ба қавли онҳо, раиси собиқ дар бештар аз 8 гектар замини чарогоҳи болои деҳаи Девдара ғайриқонунӣ иҷозаи сохтмон додааст. Дар асоси санҷиши Прокуратураи Генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон маълум гардид, ки қисме аз шаҳрвандон аз ҳудуди фонди манзил берун баромада, дар мавзеъҳои чарогоҳ худсарона манзилҳои истиқоматӣ бунёд намуданд ва мутобиқи эътирози Прокуратураи Генералӣ ва прокурори ноҳияи Варзоб барои ба ҳолати аввала баргардондани қитъаҳои замин, хоб, Ҳуҷҷатҳо интишор шуданд ва дар асоси ҳамин чиз мо қисме аз биноҳое ки худсарона сохта шуда буданд, бино ба пуррагӣ ҳам нест, ҳамон девору баъзан пойдеворҳоро барои ба ҳолати ба аввала баргардондан амалӣ намудем. Масъулони ҷамоати айнии ноҳияи Варзоб мегӯянд, ба сокинони он маҳал борҳо огаҳӣ доданд, ки аз идомаи сохтумони ғайриқонунӣ даст кашанд, аммо то ҳол ин корро идома медоданд. Дар ин минтақа ягон бинои сохтумонаш пурра анҷомшуда тахриб нашудааст. Ҳоло дар баробари Карим Каримов, раиси собиқи ҷамоати айнӣ ва 5 нафари дигар аз мақомоти мухталиф барои иҷозаи сохтумони ғайриқонунӣ дар заминҳои берун аз фонди манзил дар ин минтақа парвандаи ҷиноӣ боз шуда, 4 нафари онҳо пас аз баргардондани пули сокинон авф шуда ва баррасии парвандаи 2 нафар аз ҷумла Карим Каримов дар додгоҳ идома дорад. Тоҷикистон ба бунёди бинои нави Маҷлиси Олӣ ва қароргоҳи ҳукумат дар маркази шаҳри Душанбе шурӯъ мекунад. Харҷи сохтмони нав аз ҳисоби Чин аст. Аммо қисме аз сокинони Душанбе аз ин таъмиру сохтмонҳо чандон хушнуд нестанд, чун бинои кунунии ҳукумат қароргоҳи пешини ҳизби коммунист, ки бо номи СК маъруф аст, тахриб мешавад. Сокинон мегӯянд, ин бино арзиши таърихӣ дорад ва набояд тахриб шавад. Амриддин Олимов гузориш медиҳад. Бунёди бинои нави парлумони Тоҷикистон ва ҳукумати кишвар рӯзҳои наздик шурӯъ мешавад. Мақомоти тоҷик гуфтанд, ки ин ду бинои боҳашамат бо 220 миллион доллар грант ё кӯмаки бебозгашти Чин бунёд хоҳад шуд. Дар ин бора Ҷамшед Аҳмадзода, раиси кумитаи меъморӣ ва сохтмон хабар дод. Мақомот гуфтанд, сохтмони биноҳо то 4 сол тӯл хоҳад кашид. 1 миллиарду 500 миллион юан ва ҳамон вақташанда 200 доллар ба гардондагион 220 миллион буд. Не, ҳар ду. Мақомот гуфтанд, бунёди ин биноҳо аз сӯи чиниҳо сурат мегирад ва бар асоси гуфтушуниди дуҷониба 80% кормандони маҳаллӣ ҷалб хоҳанд шуд. Бунёди биноҳои нави парлумон ва ҳукумати Тоҷикистон дар ҷои бинои собиқи шаҳрдории Душанбе ва Вазорати кишоварзӣ дар маркази пойтахт сохта мешаванд. Баландии бинои асосӣ 49,7 метр бо назардошти гумбаз 70 метрро ташкил медиҳад. Бинои ҳозираи парлумони Тоҷикистон дар аввали солҳои 50 аз рӯи тарҳи меъмор Стефан Анисимов бунёд шуда, ба истилоҳ неоклассисизм аст. Қаблан ҷомеаи мадании Тоҷикистон дар як нома ба унвони раиси ҷумҳури Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ва шаҳрдори Душанбе Рустам Эмомалӣ хоста буданд, ки ҳадди ақал 10 бинои таърихӣ дар пойтахти кишвар бо шумули чойхонаи роҳат, бинои шаҳрдорӣ, Вазорати кишоварзӣ, театри Лоҳутӣ, бинои Раёсати ҷумҳурӣ ва Академияи илмҳои Тоҷикистон ҳифз карда шавад. Баъзе аз сокинону муаррихон бар зидди вайрон кардани биноҳои қадимӣ ҳастанд ва мегӯянд, ҳудуди пойтахт аз ҳисоби заминҳои атроф васеъ карда шавад. Аммо мақомот ба ин назаранд, ки зарфияти биноҳои кӯҳна кайҳо ба поён расидааст ва бояд дар ҷои онҳо биноҳои бисёр табақа сохта шавад. Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон эълон кард, ки дарсҳо дар макотиб ва донишгоҳҳои кишвар имсол барвақттар аз санаи маъмулӣ 17 август оғоз меёбанд. Чун бинобар хуруҷи коронавирус дар кишвар, дарсҳо дар макотиб ва донишгоҳҳои кишвар оғози моҳи май қатъ шуда, хонандагону донишҷӯён ба таътил фиристода шуданд. Вазорат мегӯяд, дар соли хониши нав дарсҳо бо шеваи маъмулӣ гузаронида хоҳанд шуд, аммо хонандагони мактаб ва донишҷӯён дар синфхонаҳо бо ниқоб бояд ҳузур дошта бошанд. Мирзонабии Холиқзод мавзӯъро идома медиҳад. Агар дар шароити сирояти коронавирус хонандагони мактабу донишгоҳҳо бо таҳдиде мувоҷеҳ шаванд, раванди таҳсил бо назардошти таҷрибаи кишварҳои дигар мутаваққиф хоҳад шуд. Вазири маорифи Тоҷикистон таъкид мекунад, ки ҳар иқдом дар ҳамоҳангӣ бо ситоди мубориза ба коронавирус гирифта хоҳад шуд. Дар Вазорати маориф мегӯянд, ки дар Тоҷикистон шароит барои гузариш ба таҳсили фосилавӣ фароҳам оварда шудааст. Ба гуфти мақомдорон, нақшаи дарсҳо ва воситаҳои таълим аз ҷумла дарсҳои видеоӣ барои хонандагони аз синфи 1 то 11 таҳия шудаанд. Ҳарчанд ин матолиб дар шабакаҳои интернет дастрас хоҳанд буд, аммо масъулон бештар рӯи телевизион тамаркуз кардаанд. Мо медонем, ки дар манотиқи кӯҳистони кишвар на ҳамаи кӯдакон бо смартфонҳо, бо планшетҳо, бо ноутбукҳои шахсӣ таъмин ҳастанд, ки онҳо тавонанд, ки таҳсилоти фосилавиро гирифта бошанд. Иршод Сулаймонӣ, як фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ, таъкид мекунад, ки Вазорати маориф ба ҷуз аз оғози таълим дар мактабҳо роҳи дигаре надорад. Таълими фосилавӣ дар Тоҷикистон ғайриимкон аст, чун аз 2 ҳиссаи аҳолӣ ба интернети босуръат ва босифат дастрасӣ надорад ва чанд дарси видеоӣ тавассути телевизион барои таълим гирифтан кофӣ нест. Ҳатто агар барои ҳама мактабҳо барномаи ягона таҳия шавад ҳам, барои омӯзонидани хонандагони синфи 11 мактабҳо вақти эфири телевизион намерасад. Ки Вазорати маорифи мо дорад, фақат манъ кардани дарсҳо аст. Ин потенсиали техникии гузарондани дарсҳои фосилавиро надорад. Ҳатто дар мактабҳои шаҳри Душанбе ин потенсиал вуҷуд надорад. Масъулони Вазорати маориф мегӯянд, барномаи таҳсили фосилавӣ барои донишҷӯён, хусусан ғоибхонҳо, қаблан омода шудааст. Бинобар ин дар дастрасӣ ба маводи таълимӣ мушкил пеш нахоҳад омад. Мушкили дигари ходимони Вазорати маориф бозгардони хатмкунандагон аз хориҷа будааст. Ба қавли мақомдорон, ҳанӯз ҳам аз сабаби баста будани роҳҳо наздик ба 1000 донишҷӯй наметавонанд ба хона баргарданд. Ҳафтаи гузашта мо дар бораи гарон шудани гази моеъ дар Тоҷикистон гузориш дода будем. Аммо акнун дар Тоҷикистон сокинон ва ронандагони мошинҳо ба камчинии газ мувоҷеҳ шуданд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Амриддин Олимов. Якбора камчин шудани гази моеъ дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишвории кишвар ронандаҳо ва истифодабарандагони ин навъи сӯзишвориро нигарон кардааст. Овезаҳои газ нест ва баста будани аксар аз фурӯшгоҳҳои гази моеъ боис ба он шудааст, ки ронандаҳо барои пайдо кардани газ ба чанд нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ сар бизананд. Ҳоло бошад, ҳамин бо нархи қимат ҳам бошад, аз баъзе нуқтаҳои фурӯш газро дастрас карда наметавонем. Фурӯшандаҳои маводи сӯзишворӣ дар Тоҷикистон мегӯянд, гарон ва камчин шудани гази моеъ дар кишвар кори дасти онҳо нест, балки дар худи Қазоқистон, ки содиркунандаи асосии ин навъи сӯзишворӣ ба Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, нархи гази моеъ гарон шудааст ва бо иллати зиёд шудани талабот дар дохили худи Қазоқистон онҳо содироти газро ба кишварҳои дигар камтар карданд. Масъулони хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон, ниҳоди танзимкунандаи нарх дар кишвар, мегӯянд, ҳарчанд дар воридоти гази моеъ ягон ширкат мавқеи ҳукмфармоӣ надорад, онҳо барои ба танзим даровардани нархи ин навъи сӯзишворӣ даст ба кор шудаанд. Аз ҷониби ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон номгӯи молҳои аз нигоҳи иҷтимоӣ зарурӣ тасдиқ карда шудааст ва маводи сӯзишворӣ ва гази моеъ дар ин номгӯ ворид шудагиаст. Дар ҳолати аз 20% дар давоми моҳ беасос баланд бардоштани нархи сӯзишворӣ ё дигаре ки ҳамин дар номгӯ аст, ҳукумат дахолат мекунад ба танзими нарх. Не, ман ҳозир чиро гуфтам? Ман пеш аз ин гуфтам, ки мо аллакай новобаста ки дар бозор мавқеъ надорад, мо гурӯҳи корӣ кардагӣ санҷиша дар тамоми ширкатҳо оғоз кардагем. Дар тамоми ширкатҳо имрӯз мо санҷиша оғоз кардагем. Давоми як моҳ ё ки 20 рӯза мо аллакай ҷамъбаст мекунем. Мақомот мегӯянд, гази моеъ нисбат ба дигар навъҳои сӯзишворӣ талаботи зиёд дорад ва маҳз афзоиши тақозо ва кам шудани он сабаби боло рафтани қиматҳо мешавад. Аммо коршиносон мегӯянд, набуди рақобат дар бозори сӯзишворӣ яке аз сабабҳои болоравии нархи гази моеъ ва навъҳои дигари сӯзишворӣ дар Тоҷикистон аст. Талаботи кишвар ба гази моеъ дар як моҳ ҳудуди 30 000 тонна ва дар як сол 360 000 тонна будааст, ки асосан аз Қазоқистон ва Русия ворид мешавад. Бинандагони азиз, инҷо расидем ба поёни барномаи имрӯз. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Ахбори аз ин бештарро дар сомонаи Радиои Озодӣ cw.ozodi.org мутолиа кунед ва дар саҳифаи Озодӣ видео дар шабакаи иҷтимоии YouTube бубинед. Ёдатан наравад, фардо субҳ шуморо бо хабарҳои наву тоза дар навиди бомдодӣ мунтазирем. То он дам Худо нигаҳдори ҳар яки шумо.